салому алейкум дӯстон, телефони бе пул якам. Дӯстон, ака кадом шаҳр гуфтен омадем? ма шаҳри Истра омадем. Шаҳри Истра 2.5 соат хистагӣ омадагем. Як телефон хардан диимаш падарка. Салому алейкум дӯстон, телефони бе пул якам гирифтан чихел гивардем. Телефони бе пул дар магазини мо. Дар кадом ходи ба шарте ки магазин телефон харидорӣ мекунӣ. Агар аин падарка як тарига телефон биромад, телефон, наушник биромад, наушник. Ам хеле падаркаҳо ҳастанд, ҳама ин падаркаҳо ҳастанд ва якам он телефони 8990 рубла харидорӣ кардан М Хорс 20 Pro ба монанди 16 Pro Max телефон нақша гуфтам. Так, якам омадан харидорӣ кардагану ва соҳиби ам хеле телефон шидан бо. Яъне як телефон хардан диимаш падарка. Диимаш ҳамин монанд ба ҳамин цвет ҳамин монанд падарка харидорӣ кардаган. Инҷоз ман мебарам, инҷа тамошо кунед. Телефони 20 Pro, Хорс 20 Pro ном дорад телефон ба iPhone 16, 15 Pro Max монанда ва нархш боша 8990 рубла. Якам харидорӣ кардаган, гарантини талон нарисондем, худо хоҳад 1 сола гарантии талон. Инҷа бояд така падарка мегӯяд, мебинем ки чӣ батарка мебирояд ва якам мепурсем ки нарх наво чӣ хела. Нарх наво чӣ хела яка? арзон қимат канта қимат жана нарх доллар бозӣ кард қимат шидем. Тамом. Тамом ака гап неста, якам харидорӣ кардаган хиди исор да бачаҳо исор нависен ки ба исориё ба пешата мегирем. Так, мекушем падаркаи тағамон бо чӣ мебирояд. Касоне ки магазин мо телефон харидорӣ мекунанд, соҳиби падарка мешаванд. М Хорс 20 Pro. Я телефони ам хеле гирифт, бояд тайгам хеле телефон дод брат. Рӯзои нағд да истифода кунӣ, гап надорам брат. Оша я телефон гирифт, дим телефон падарка биромад. Ва якам пурсон мешавам ки нарх навода магазини мо чӣ хела яка? Нарх навои шумо соза туғрия аз как қимат бошад, бу қимата честна гавза. Магазинои ки МТС Мегафон шумо доступни нархои дастрас. Гап неста ака. Дӯстон, ака кадом шаҳр гуфтен омадем? Ма шаҳри Истра омадем. Шаҳри Истра 2.5 соат хистагӣ омадагем ба ҳамин 2.5 соаташ ҳал шид кардачи ҳалол шид. Аввал бод рӯзои нағд истифода кунӣ ака. Яка нагуфтӣ? Ина омада барои додарам гирифтиму падаркаш биромад барои худам гирифтам. Барои додараш телефонгирӣ омадагиан телефона хардан, чун хабар надошта, соҳиби як телефони дига штан. Хай метона худ истифода кунӣ, метона гирам казгара бо падаркаш. Хай не ака. Бале. Рӯзои нағд истифода кунӣ, метонем ки любое время магазини Реал Фонда муроҷиат кунем. Рекомендовать мекунем дӯсто барои. Гап неста ака, ҳазор раҳмат калом, саломат бошед. шумо ҳам метонед ки магазини мо телефон харидорӣ кунед, доставка ҳамаи областҳои Россия. Одамое ки ай Россия, ай Москва берун телефон заказ мекунанд, либо Тоҷикистон ва ё ҳам соҳиби ҳам хеле падарка мешаванд, видеозвонок қати падаркаша хеле нишон метиҳем, мебарем чизе ки падаркаш биромад.